гузариши бозингарон дар моҳи июл дигар бора футболи калон бармегардад ба ноҳияи фархори футболдӯстдор. интихоб мекунад сармураббии дастаи ҳосилот ҷалолиддин маҷидов, аниқтараш иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ. дарвозабон Далер Азизов аст, рақами 1. рақами 45 Усман Қосим, рақами 11 Шорух Сангов, рақами 4 Патрик Рудольф ва рақами 24 бошад Бортаи Гиаши. Муҳофизатгарон рақами 63 Анани Ҷулиус Кваси ва рақами 3 бошад Жангатен. Сармураббии даста, чуна ки гуфтем, Ҷалолиддин Маҷидов аст. Из тарафшан ҳайаташ имрӯз чунин аст. дарвозабон рақами 91 Беҳзод Ҳакимов, дифоъгарон рақами 14 Абдуҷалил Маназаров. То ин дам ин бозингар дар медиалигаи Россия ҳунарнамоӣ мекард. Зимистон пешниҳодҳо аз дастаҳои гуногун дошту ба чемпионати Тоҷикистон, аммо паси Ҷулиус зарба ҷониби дарвоза, офсайд нест. Як партоби дигар, зарба ва гол! Дувар ба марказ нишон медиҳад Жангатен. рахна мекунад дарвозаи Сарафшанро аллакай дар дақиқаи 10-уми рақобат. дар 10 дақиқа пешравӣ бозӣ аз байни пойҳои дарвозабон тӯбро гузарон Ҷозеф Акомади, аммо дифоъгар фурсат барои Истарафшан айни замон. довар бозигузории зебои футболбозони Истарафшан. Музвакали, партоби Шаҳбон Наимов, ба фурсат аз зарба ва гол. офарин барои ин бозигузорӣ, барои бозингарони Истарафшан. Ҷаҳонгир Сафаров. офсайд умуман нест. Шаҳбон пас медиҳад ба нуқтаи 11 метра. инҷоро ҳеҷ кас нигоҳ намекард. тасаввур кунед, ягон нафар. Сафаров бояд пас диҳад барвақта. бояд пас медиҳад. тарафи рост холид. паси олиҷаноб, фурсат барои ҳосилот, аммо аз мавқеи худ мебарад Беҳзод Ҳаким. партоби олиҷаноби ки буд ки ин диагоналро иҷро кард, аммо ҷамъбаст накард ин ҳамларо. Илмуродов пас ба марказ. зарбаи хатарнок. тӯбрабои бозингарони Истарафшан. партоб ба ҷарибагоҳ бениҳоят хуб. Шаҳбон мегузарад аз Усман Қосим. олиҷаноб Шаҳбон, партоби ӯ. фурсат барои Истарафшан пайдо шуд. фазои холӣ аст назди Ислом Зоиров. ва куҷо истоданд бозингарони ҳосилот, маъзарат, бозингарони Истарафшан. офсайд нест. Акомади зарбаи ӯ бармегардонад дарвозабон. Иргашев партоб ба марказ. пас аз байни бозингарон ҳал мекунад акнун Ҷозеф Акомади. ду нафар бозингар, Ҷозеф Акомади гол мезанад. Рудольф. Бубинед. Иноятов куҷо меравад? Шот Иноят. Иргашев. Пас ба марказ. Як маротиба дигар бо Акомади. Рудольф. Зарба ва 3 бар 1. Рудольф балки Ҷулиус Кваси буд. боз байни дифоъгарони марказӣ холигӣ аст. боз як пас аз пушти дифоъгар. Иргашев пас додан дар кор буд. хасисӣ кард Салоҳиддин. дар наздикӣ истода буд. Иргашев 1 бар 1 мебарад. гоша пас ба Шеридин Бобоев ва голи Шеридин. 4 бар 1. ман гуфтам ку мо ҳоло боз гол мебинем. Истарафшан. акнун Жангатен худаш ба хатти ҳуҷум меравад. партоб ба ҷаримагоҳ. Иргашев гол назадааст имрӯз. Салоҳиддин тӯбро метобонад ва гол. 5 бар 1 барои хурсандиву шодии мухлисони ҳосилоти Фархор. шашум голи Салоҳиддин Иргашев аст ва Ҷозеф Акомади ки панҷум голаш буд, балки шашумаш. андак хато кардам.
ҳамин тариқ бубинед дар чемпионати Тоҷикистон 4 бозингарони осилот пешсаф ҳастанд. Иргашев 6 гол, Акомади 6 гол, Рудольф 5 гол ва Ҷулиус Кваси акнун 5 гол. танҳо монданд Иргашевро. Фардун Шарипов аст. як пас дигар дар коби барохтар. худи Фардун зарбаи тобнок мезанад. хавфнок буд ин зарба. паси бениҳоят хуб, 1-1. Шеридин Бобоев аз болои сар баргардода мешавад. дифоъгар омада дар хати дарвоза истод. зарба ва гол. Ишсарафшан ниҳоят голи дуюми худро зад бо талошҳои Ҷаҳонгир Сафаров. мутаваҷҷеҳ мешавем. тӯбро гум кард Шурат Элмуродов ва пас аз оне ки 1-1 баромад. ҳаёл мекунад ки омада дар чемпионати Тоҷикистон роҳгардон бозӣ карда метавонад. хато мекард. чемпионати Тоҷикистон мураккаб аст. чемпионати Тоҷикистон мушкил аст. чемпионати Тоҷикистон қувваи ҷисмонии зиёдро металабад. осилот зинаи аввал Регар, зинаи сеюм Истиқлол. ҳар инҷо бошумо хайр хуш мекунам. меровари кишвар будам ки имрӯзро барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳтон арзи сипос. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.